ба ғайр аз оне ки сехонагаи полноценнӣ мебошад, хона боз ман ҳамин гуна террасаи калон дорад. Қариб 40 метри квадратӣ аст. Дар назди бино мактаб, коллеҷ ва дар ин тараф масҷид аст. Хона фавран, яъне срочно фурӯхта мешавад. навормона шурӯъ мекунем. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши фабрикада ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри душанбе, аз ин тараф Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ дар манъи ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. мебурем ба 8-ум ошона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. дар ин ҷо якум ҳуҷра терраса, дар ин тараф ду ҳуҷраи дигар, ин ошхона ва дар ин тараф ҳоҷатхона ву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 115 метри квадратӣ, 76 квадрат масоҳати худи хона, 39 квадрат масоҳати терраса. дар 8-ум ошонаи бинои новостройка худи бино аз 8 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозори фабрика, бозори Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкиле нест. ҳам ба тарафи шаҳри душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ бениҳоят зиёд мебошад. ва чӣ хеле ки мебинед, дар хона стяжкаи пол, штукатурка, монтажи барқ, дару трезаи асосӣ ҳамаш часпондагӣ аст. дӯстони азиз, нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. лайкро фаромӯш накунед ва фикрҳои худатонро оиди ин хона дар комментария нависед. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,